асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатии худ изҳор доштанд ки саҳми ҷавонон дар ҳифзи модар ватан шоистаи таҳсин буда онҳо дар тамоми ҷузъу таомҳои қувваҳои мусаллаҳ ва дигар сохторҳои ҳарбӣ содиқона хизмат мекунанд. ҷавонони ноҳияи Шамсиддин Шохин аз суханони хиратмандонаи пешвои муаззами миллат рӯҳи илҳоми тоза гирифта бо ифтихори шарафмандӣ ва нахустин рӯзи давати баҳорӣ ихтиёран омодагии худро барои ҳимояи марзу бум, оромиву суботи тоҷикистони азизамон изҳор доштанд. сокинони ноҳия аввалин шуда нақшаи даъвати хизматиро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурӣ бар зиёд 110% иҷро намуданд. тағои Мурод Ашуров дар қатори дигар ҳамсолон ва ҷавонони синни даъватӣ ихтиёран ба комиссарияти ҳарбии ноҳия омада иброз намуд ки мехоҳад қарзи муқаддаси хишро дар назди ватан модар сарбаландона адо намояд. پس از ختم دانشگاه خواستم که اختیارم به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل شوم و خدمت مادر وطن را سربلندانه به انجام رسانم. امروز باعث افتخار و سرفرازی است که این آرزوی من جامعه عمل می‌باشد و من امروز همچون دعوت شونده می‌رفته در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت می‌نمایم و سپاسگزار از پیشوای معظم ملت هستیم که تاجیکستان تنج و آسایشته است و ما می‌توانیم در هر گوشه ملک عزیز خویش خدمت مادر وطن را انجام دهیم. дар баробари ин ҷавонони ватандӯст дар ин рӯз дигар ҷавонони баъору номуси ноҳияи Шамсиддин Шохин бо камоли ифтихору нанги ватандорӣ ба комиссарияти ноҳия ҳозир шуданд. дар натиҷаи пешбурди корҳои тарғиботӣ, таҳкими ҳисси ифтихори миллӣ ва тарбияи ҳарбӣ ватанпарастии ҷавонон, ноҳияи Шамсиддин Шохин ҳарсола нақшаи даъватро ба хизмати ҳарбӣ пеш аз муҳлат иҷро менамоянд. сокинони ноҳия имсол ҳам шарафмандона дар рӯзи нахустини даъвати баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ аз ҳисоби ихтиёриён ҷавонони рӯҳан солим нақшаи даъватро пурра иҷро карданд. дар чорабинии рӯзи даъватшаванда ки дар боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳия бо иштироки доираи зиёди сокинон, афсарону сарбозони отряди сарҳадӣ гузаронида шуд, ҳозирин оид ба хизмати содиқона дар назди модарватан, ҳимояи марзу бум, ҳифзи дастовардҳои истиқлолият ва оромиву осоиштагии кишвар баромад карда иброз доштанд ки хизмат дар сафи артиши миллӣ мактаби шуҷоату мардонагӣ аст ва дар ҳаёти ояндаи ҳар як шахс нақши муҳим дорад. яке аз амин хусусиятҳои ҷавонмардӣ, оини ҷавонмардӣ ин муҳофизати ватан, муҳофизати марз мебошад. имрӯз дар ноҳияи Шамсиддин Шохин нақшаи даъват дар худи рӯзи аввал буд шуда истодааст ки ин боиси ифтихори ҳамаи сокинони ноҳияи Шамсиддин Шохин мебошад. ноҳияи Шамсиддин Шохини вилояти Хатлон марзи тӯлонӣ бо ҷумҳурии исломии Афғонистон дорад. сокинонаш хуб дарк карданд ки ҳифзи марзи давлатӣ, таъмини сулҳу субот ва хизмати ватан вазифаҳои муқаддас ва қарзи конститутсионии ҳар як шаҳрванд аст ва онро бояд ба ҷо овард. ба ин хотир волидайни ин ҷавонон аз он ифтихор доранд ки фарзандони онҳо нахустин шуда ихтиёран ба хизмати ҳарбӣ фиристода мешаванд. ҳамаи фарзандони ҷамъомадаи имрӯзаи мо ихтиёран ба сафи қувваи мусаллаҳ омаданд. барои мо модарон ин як боиси ифтихор мебошад. мехоҳем ки фарзандони мо дар ҳимояи марз буми ватан, дар хизмати модар ватан бо як сари баланд, бо як ифтихор, бо як рӯҳияи ватандӯстӣ сарбаландона бо фақат хизмати худро ба анҷом раса ба назди падари модари худ баргарданд. аз тарафи шӯъбаи фарҳанги ноҳия бахшида ба рӯзи даъватшаванда ва пурра иҷро шудани нақшаи даъватии баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ чорабинии фарҳангӣ ташкил карда шуд. аҳли ҳунар бо суруду таронаҳои ватандӯстона таби ҳозиринро болида гардониданд.